бузургонамон моро ба ҳар гуна насиҳат мекунанд ки дилозорӣ накунем. ин муҳимтарин амр дар фарҳанги мо, дар зиндагии мо ҳаст. мавлоно як ҷои бисёр зебо баён карданд, ба як тарзе ки воқеан зебост. мегӯянд: наёзорам зи худ ҳаргиз дилеро, ки метарсам дар ӯ ҷои ту бошад. ман ҳеҷ дилеро аз худ намеозорам, ба ин хотир ки он дил хонаи ту аст. шояд хонаи ту он ҷо бошад, ту дар он дил ҷой дорӣ. ба ин хотир мо ба ин нигоҳ, аз ин манзар нигоҳ кунем қалби инсонҳоро. агар мо аз ин манзар нигоҳ кунем, ҳеҷ вақт қалберо намеозорем. чун тасаввур кунед, як хонае ки як инсони бисёр барои мо шарифу мӯътабар агар дар он бошад, шумо тасаввур кунед биёед он хонаро мехоҳед вайрон кунед. ин корро ҳеҷ гоҳ намекунед, ба хотири он касе ки дар он хона аст. қалби инсонҳо ҳам ҷойгоҳи худованд аст. қалбҳоро аз худ маёзорем.